Дуруд амҷӯрони азиз, ина патсиенти мо ай шаҳри Муминобод омад. Ай ҳамсояшон мефаҳма, фарзандош мегӯянд ки мерай назди Бахтиёр да тобат мегирӣ. Мегӯяд ки ма ихлос кардам, назди то омадам тобат да. Ҳамин шахсе ки ба ихлос меояд, вай тез шифоша меёвад. Лекин ҳамин сеюм рӯзда аллакай сабук шиданд. Ина 8 рӯз шид, соз шидай. Мегӯяд ки мара ҷавоб диҳад ки ман соз шидам бирам. Мо дар таҷрибаи коримон ҳар як шахс қати ками кам 2 курс кор мекунем, зиёд 3 та 4 та мерава. Не ки баъзе байнда меғалта патсиентон ки хай айрӯ томографишо нигаҳ мекунем ки вай соз намешава. Ана баъзеш меғалта ки ҳамин 3 рӯз 4 рӯзда соз мешава, барои ки ба ихлос меояд. Кай ки ба ихлос ки омад, тез шифоша меёвад. Бо мо гуфтем ки не ака ту бояд пира тавбата бигирӣ, баъд бо дуюм курсда ҳатман биёй. Баъд гуфт хай агар иҷозат битӣ доктор, ма дар ҳамаи больницаи шумо як нони хайр битун барои касалора. Хай гуфтем ки ниятат пок боша, майлеш ина хай марамат хайртуна кадам. Рафиқо, ма дарак ёфтем ки дар ҳамин ноҳияи ваҳдат ҳамин хел осоишгоҳи барои табобати сутунмурра будай. Ида хуҷаиниш Бахтиёр Шоев ма ҳамин фарзандои ма гуфтанд ки Бахтиёр Шоев бениҳоят духтури хубай, ҳамуҷа бира табобат дигӣ. Ма хай ба ҳамин осоишгоҳ омадам, 3 рӯз табобат гирифтам, хело худма нақс ҳис кардам. Баъд мара Бахтиёр Шоев пурсид ки чхела саломатит, ма гуфтам хело нағзай. Не ки ма бояд як нияти хайр дорам, амира чхел кунам, ма бикунам. Вай мара розигӣ дод, гуфт ки хай агар ки чӣ нияти дошта бошӣ, ана кардан гир. Ма хай як ҳамин нони хайр кардам. Ҳамин 2 рӯзае ки ҳамин одаморо гуфтаистам ки ма як нони барои дуо гирифтани ҳамин аз онҳо дуо гирифтан барои фарзандои ма ки оянда ҳаққи худшона соҳиб шаванд. барои ҳамин ма хайр мекунам. боз агар илоҷаш бошад, бо хайр ма мумкин давом битум, агар яки дубора ба ҳамин осоишгоҳ биём. Амиҷа гаптона бриданӣ ҳастам. Хай аслан мега ки ман мехоҳам ки барои фарзандои ман дуо бикунем ки фарзандои ман саховатманд шаванд, кордон шаванд, пешрафт шаванд. хай барои фарзанда пешрафт кардан илм дар корай, фарзандо хондагиянд. хай мега дуо кунем ки фарзандои ман пешрафт шаванд. ма дар ҳамиҷа гуфтанӣ ҳастам шумода ки дар ҳамин Тоҷикистон ватани мо мегӯянд ки ма ай бузургоу, ай устодо ва дигаро шунидам, мегӯянд ки шоҳ сояи худо дар замин аст. бале, ҳамин ватани мо тенҷай, ватани мо ободай. ина давоми 30 сол шид ки дар мо на ҷангай, на ҷӯшай, фақат пешравӣ шидестай. фарзандо хондаистанд, ина чандин бо заводу корхонаҳо кушода шудестай. ин ҳамаш дуои кияй? дуои ҷаноби олияй. ҷаноби олӣ ки подшоҳ аст, подшоҳ ки сояи худо дар замин аст, дуои онҳо тез қабул мешавад. ва ё ки дар ҳаққи ҳар як тоҷики дуо кардестанд, Тоҷикистон пеш рафтестай. барои мо мехоҳем ки на танҳо аз мову ҳамин пешвои миллат барои ҳамаи тоҷикҳо боз дуо кунад ки барое ки Тоҷикистон обод шидестай. тамоми ҳастии худша ҷаноби олӣ барои халқ дод. тамоми ҷавониша барои халқ дод. барои буду шидша барои халқ дод. ҷони худша барои халқ ҳам дод. пешравӣ кард. халқа дуо дод. халқа пеш бурд.
мо миннатдорем ай ҷаноби олӣ. мо мехоҳем ки дар ҳаққи фарзандои шумову дар ҳаққи ҳами беморову дар ҳаққи пешравии мо пешвои мо ҳам дуогӯ бошанд, дар ҳаққи мо ҳам дуо кунанд, корҳои мо ҳам пеш баравад. мо миннатдорем аз ҷаноби олӣ ки мо дар барномаҳои камта пештар дидем ки ҷаноби олӣ чӣ қадр хубиҳои барои халқ кардагиай, чӣ қадр меҳнатҳое кардагиай, бо баъзе шахсоне пайдо мешаванд ки норозигӣ пайдо мекунанд. бо ҷаноби олӣ дар ҳамин барномааш хест аз тамоми кӯдаку пири халқи тоҷик сари таъзим парсид, миннатдорӣ парсид. иқа марда бузургиш, иқа ҷаноби олиро бузургиш, иқа қудратиш, иқа худододиш дар инҷа маълум шид. мо ҳам мехоҳем ки аз ҷаноби олӣ барои ҳамақа хизматҳое ки шумо дар тоҷикистон карден, барои халқ карден, барои мо карда истодаен, аз шумо ҳам морам сари таъзим пурсем. мо миннатдорем аз шумо ва сӯи шумо ва назди шумо мо халқи тоҷик сари таъзим фуруд меорем. ҳазор раҳмат барои таваҷҷӯҳтон.